салом дӯстон, хушомаде ба шабакаи оламӣ харид ва фурӯшии мошинҳо. Дӯстони азиз, дар навори имрӯзаи мо шумо зиёда аз 10 мошини фурӯшия, состоянии хуб, мошинои тенҷ, мошиное ки шумо хоста будед дар комментария, мо ҳамон хел мошинаро пешкаши шумо мегардонем дӯстон. Барои ҳамин аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки то ахир наворро тамошо кунед, лайкҳои бо видеоро фаромӯш накунед дӯстони азиз. Суханро дароз намекунем. Баъд як рекламаки кӯтоҳ мегзарем ба навор. Рафтем. дӯстон, агар шумо хоҳед ки аз хона нов баромада пулкор кунед, ссилка ки дар таги видео мешавад, дароед регистратсия кунед ва дар ҷои регистратсия бо ҳарфҳои англисӣ дар ҷое ки промокод мебинед нависед олам. Шотуна пир кунед, ба шумо бонус метиҳанд. Агар шумо хоҳем приложение 1xbet-ро дар телефонтон скачат кунед, ба ссилкаи дар таги ин видео будагид дароен ва бемушкилӣ ҳам барои iPhone ва ҳам барои Android скачат кунед. ин приложениеро танҳо ай ҳамин ссилка скачат карда метавонед, барое ки дар Play Market ё App Store бисёр хели приложениҳо ва ё дуруғанд ва ёро мошеннико сохтагианд. баъди скачат кардан ба приложение медроед ва регистратсия мекунед. бистрая регистратсияро интихоб мекунед ва баъдан номерои телефонтон менависед. валютатонро интихоб мекунед, сомонӣ, доллар, рубл ё ягон чизи дигараш. баъди регистратсия шотона пир мекунед. давомиш дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз, пешкаши шумо Opel Sedan бо ранги сиёҳ. мошин ҳузур дорад дар Қубодиён. документош, тонировкаш то моҳи декабр ҳастай. объёми моториш 1.6 соли 1996 истеҳсол шудааст. нави судишвориш бошад газ ва бензин. кузаш седана, рангаш сиёҳай, коробкаш механика, ҳолати мошин хубай, ягон камбудӣ надорад. мошин нахадуай. мошин фурӯхта мешавад бо нархи 40,000 сомонӣ ба рубли русӣ гардонем 276,000 рублӣ мешавад. барои маълумотҳои бештар рақамҳо дар рӯи экран занг занед ва маълумотҳои бештарро дастрас намоед. дӯстон, агар хоҳед аз хона нов баромада пулкор кунед, ссилкае ки дар таги видео мешавад, ҳатман дароед регистратсия кунед ва шотуна пир кунед, шумода бонус метавам. инак дӯстон, пешкаши шумо ВАЗ 2106. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объёми мотораш 0,6 мебошад. техосмотраш 1 солаҳай, мошин транзитач хеле ки дидаисед. соли 1986 истеҳсол шудааст. нави судишвориш бошад газ, бензин. кузаш седан, приводаш қафо мебошад. ранги мошин бошад сафеди ширӣ. коробкаш механика, ҳолати мошин хубай, мошин нахадуай. мошин фурӯхта мешавад бо нархи 11,000 сомонӣ, бо рубли русӣ гардонем 76,000 рублӣ мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. барои маълумотҳои бештар занг занед ва маълумотҳои бештарро дастрас намоед. бародарони азиз, ба шумо дорои гиҳӯиро тавсия медиҳам. эпидемия паста барои бақувват кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки кӯдакдор намешаванд фоизи спермаро зинда кардан, ҳамчунин барои шахсоне ки дар вақти ҳамхоба шудан беҳаракат мебошанд ва ҳамчунин барои варзишгарон тавсия дода мешавад. яке аз доруҳои гиёҳии дигар инфренг мебошад. барои мардҳое ки занҳои худро розӣ намекунанд дар вақти ҳамхоба шудан, тезкорашонро тамом мекунанд. шумо метавонед ҳамхоба шуданатонро то 45 дақиқа дароз бикунед. самиюван барои вазн гирифтан ва шахсоне ки ба варзиш машғуланд бениҳоят пешниҳоди хуб мебошад. мумиё бо тумин барои дарди устухон, барои бақувват кардани устухон, рӯда, меъда, бемориҳои шуш, сулфа, аллергия. хелба барои хунукзадагӣ, санги гурда, простатит, пешобдон. ҳамчунин ҳадиси паёмбар аст ки ба саддар даво мебошад. сенол барои кирми рӯда ва ҷигар. бародарони азиз, агар шумо хоҳед ки аз ин доруҳои гиёҳӣ дастрас кунед, бо рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед занг занед, ҳамчунин бо тариқи почта ба тамоми гӯшаи ҷаҳон ба шумо мерасонанд. инак дӯстон, бо хоҳиши шумо Opel Zafira пешкаш мекунем. дӯстон, мошин дар Душанбе қарор дорад. объёми моториш 1.6 мебошад. соли 1999 истеҳсол шудааст. нави судишвориш бошад газ ва бензин. кузаш минивен мебошад, приводаш пеш мебошад. рангаш чӣ гуна ки дидест сафед мебошад. ҳолати мошин хубай, коробкаш механика, ягон камбудӣ надорад. мошин фурӯхта мешавад бо нархи 38,000 сомонӣ, бо рубли русӣ гардонем 260,000 рублӣ мешавад. барои маълумотҳои бештар рақамҳо дар рӯи экран занг занед ва маълумотҳои бештарро дастрас намоед. инак дӯстони азиз, боз як Opel Zafira дигар аз Хуҷанд. объёми моториш 1.6 соли 2000 истеҳсол шудааст. сӯзишвориш газ ва бензин. кузаш универсал, приводаш пеш, рангаш серебрист, коробкаш механик. ҳолати мошин хубай, мошин фурӯхта мешавад бо нархи 39,000 сомонӣ, бо рубли русӣ гардонем 270,000 рублӣ мешавад.
Opel Zafira 4 ойнаш электропакет дорад, кондитсионер дорад, мультирул. Мошин дар ҳолати хубай, мотораш 100%, бамперша краска кардан лозимай. Боз савдо мешавад телефонҳо барои тамос дар экрани шумо. барои маълумотҳои бештар занг занед ва маълумотҳои бештарро дастрас намоед. дӯстони азиз, дастгирро фаромӯш намекунем, ҳатман лайкҳо ба видеоро бигзоред. дӯстони азиз, бо хоҳиши шумо бародароне ки бисёртар Mercedes мехостем, марҳамат, Mercedes S Classic воқеъ аст дар шаҳри Душанбе. объеми мотораш 32 мебошад. объеми Mercedes соли 2000 истеҳсол шудааст. нави сӯзишвориш бошад газ ва бензин. кузаш седанай, приводаш қафо мебошад. рангаш серебрист мебошад, чӣ гуна ки DC дискош престижни мебошанд. коробкаш механика, ҳолати мошин бениҳоят хуба, ягон камбудӣ надорад. мошин фурӯхта мешавад бо нархи 45000 сомонӣ, бо рубли русӣ 312000 рублӣ мешавад. барои маълумотҳои бештар телефонҳо дар рӯи экран занг занед ва маълумотҳои бештарро дастрас намоед. инак дӯстони азиз, бо хоҳиш шумо Opel Caravan Universal воқеъ аст дар шаҳри Душанбе. объеми мотораш 1.6 соли 1997 истеҳсол шудааст. дискош наван, умуман газадидагӣ нест, танҳо бензинаи 7 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. кузаш гуфтем универсал, рангаш чӣ гуна ки DC сабз мебошад. коробкаш механика, ҳолати мошин бениҳоят хуб аст, ягон камбудӣ надорад. мошин нахадуай. мошин фурӯхта мешавад бо нархи 21500 сомонӣ, бо рубли русия 150000 рублӣ мешавад. барои маълумотҳои бештар рақамҳо дар рӯи экран занг занед ва маълумотҳои бештарро дастрас намоед. дастгири моро фаромӯш намекунем дӯстон. инак дӯстони азиз, як бародар хоҳиш карда буд ки ВАЗ 21099 бо нархи дастрас пешкаш кунем. дӯстони азиз, аз вақт ба мо равон кардан ВАЗ 21099-ро. объеми мотораш 1.5 мебошад, соли 2004 истеҳсол шудааст. нави сӯзишвориш газ ва бензин мебошад. кузаш седан, рангаш серебрист мебошад. состоянии мошин тенҷа, ягон камбудӣ надорад. мошин нахадуай, бо нархи дастрас мебошад. барои маълумотҳои бештар рақамҳо дар рӯи экран занг занед ва маълумотҳои бештарро дастрас намоед. дӯстон, мошин фурӯхта мешавад бо нархи 17000 сомонӣ, бо рубли русӣ гардонем 117000 рублӣ мешавад. боз савдо мешавад, ҳатман занг занед. инак дӯстони азиз, пешниҳоди мо барои шумо Daewoo Nexi воқеъ аст дар шаҳри Душанбе. объеми мотораш 1.6 соли 1996 истеҳсол шудааст. нави сӯзишвориш газ ва бензин. кузаш седан, рангаш сиёҳ мебошад, чӣ гуна ки DC. коробкаш механикай, ҳолати мошин хуб аст, ягон камбудӣ надорад. мошин фурӯхта мешавад бо нархи 12000 сомонӣ, бо рубли русӣ гардонем 82000 рублӣ мешавад. мошин состояниш хуб аст, дигар арзон намешавад. беҳуда занг назанед, гуфт соҳиби мошин. рақамҳо дар рӯи экран, барои маълумотҳои бештар занг занед. бародарони азиз, боз як Daewoo Nexi дигар аз кӯни бодоминаш. объеми мотораш 1.6 соли 1996 истеҳсол шудааст. нави сӯзишвориш газ ва бензин. кузаш седан, приводаш пеш. рангаш чӣ гуна ки DC зард чопворӣ мебошад. агар каме аниқтар бидона рангша, ҳатман нависед дар комментария. коробкаш механика, ҳолати мошин хуб аст, тихосмотраш нав кардагия, балоношам навай. мошин фурӯхта мешавад бо нархи 14500 сомонӣ, бо рубли русӣ 102000 рублӣ мешавад. савдо мешавад дар болои капоти мошин. барои маълумотҳои бештар занг занед ва маълумотҳои бештарро дастрас намоед. марҳамат дӯстони азиз, пешкаши мо Opel Hatchback воқеъ аст дар шаҳри Душанбе. объеми мотораш 1.6 соли 1996 истеҳсол шудааст. нави сӯзишвориш газ ва бензин. кузаш Hatchback мебошад, рангаш сабз мебошад. коробкаш механика, ҳолати мошин хуб аст. мошин фурӯхта мешавад бо нархи 26000 сомонӣ, бо рубли русӣ гардонем 179000 рублӣ. таъҷилан мошин фурӯхта мешавад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. экономични машинаи мотораш 100% 1.6 тонировкаш тамом шудагиай, ҳуҷҷатош 1 сола, газ ва бензин, телевизор, задни камера, передни камера, самбуфер, магнитофон, чехол, балонош 50-60%. беҳуда занг назанед, гуфт соҳиби мошин.
ҳамаи маълумотоша гуфтем дӯстони азиз. Телефонҳо дар рӯи экран. Агар харидори аниқ бошед занг занед. дӯстон, дастгирро фаромӯш намекунем, лайкҳои бобигиро мегзорем, наворо дар шабакаҳои интернетӣ паҳн мекунем. инак дӯстони азиз, пешкаш шумо Toyota Camry воқеъ аст дар шаҳри Душанбе. объеми мотораш 2.4 соли 2005 истеҳсол шудааст. нави сӯзишвориш газ ва бензин, кузаш седан, рангаш сиёҳ, коробкаш автомат. ҳолати мошин хубай. Camry 1 Дубай, газ, бензин, кондитсионер, ҳуҷҷатош нав кардагият, тонировкаш то моҳи август. Бо савдо ҳам мешавад. Мошин фурӯхта мешавад бо нархи 45 000 сомонӣ. Бо рубли русӣ гардонем 311 000 рублӣ мешавад. телефонҳо дар рӯи экран. барои маълумотҳои бештар занг занед ва маълумотҳои бештарро дастрас намоед. дӯстон, навори мо шумо дар ҳамин ҷо ба анҷом мерасад. раҳмат ки то охири наворро тамошо кардед, моро ҳамроҳӣ карде. Як ҷавон ташаккур дӯстони азиз. дӯстон, аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш. дар канал обуна шавед ва зангулачаро фаъол намоед ки то аз видеороликҳои нав бехабар намонед. ва дӯстотонам тавсия диҳед канала тамошо кунед. наворҳои бештар ва мошинҳои арзонро мо кӯшиш мекунем пешкаш шумо кунем. хай ҳаматонда дӯстон. Не, буну гуфтӣ. бародарони азиз, ба шумо дорои гиҳоиро тавсия медиҳам мепедуме паста барои ба қувват кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки кӯдакдор намешанд фоизи спермаро зинда кардан, ҳамчунин барои шахсоне ки дар вақти ҳамхоба шудан беҳаракат мебошанд ва ҳамчунин барои варзишгарон тавсия дода мешавад. яке аз доруҳои гиҳоии дигар инфренг мебошад. барои мардҳое ки занҳои худро розӣ намекунанд дар вақти ҳамхоба шудан, тезкорашонро тамом мекунанд. шумо метавонед ҳамхоба шуданатонро то 45 дақиқа дароз бикунед. самиюван барои вазн гирифтан ва шахсоне ки ба варзиш машғуланд бениҳоят пешниҳоди хуб мебошад. мумиё ботумин барои дарди устухон, барои ба қувват кардани устухон, рӯда, меъда, бемориҳои шуш, сулфа, аллергия. хилба барои хунукзадагӣ, санги гурда, простатит, пешобдон. ҳамчунин ҳадиси паёмбар аст ки ба саддард даво мебошад. сенол барои кирми рӯда ва ҷигар. бародарони азиз, агар шумо хоҳед ки аз ин доруҳои гиёӣ дастрас кунед, бо рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед занг занед. ҳамчунин бо тариқи почта ба тамоми гӯшаи ҷаҳон ба шумо мерасонанд. шахсоне ки мошин ё ягон техникаи бо арзиш доранд, бо рақамҳои мо танҳо бо тариқи Viber равон мекунед. дар AdinXBet бонус рафтаисай. агар шумо шотона аз 500 то 7000 рубла пур бикунед, дар ҷое ки промокод мебинед бо ҳарфҳои калони англисӣ олам нависед, ба шумо аз 500 то 7000 рубла бонустон медиҳанд. агар шумо хоҳем приложение AdinXBet-ро дар телефонтон скачат кунед, ба ссилкаи датаги ин видео будагӣ дароин ва бемушкилӣ ҳам барои iPhone ва ҳам барои Android скачат кунед. ин приложениеро танҳо ай ҳамин ссилка скачат карда метавонед, барое ки дар Play Market ё App Store бисёр хеле приложениҳо ва ё дуруғанд ва ёра мошеннико сохтагианд. баъди скачат кардан ба приложение медроед ва регистратсия мекунед. бистрая регистратсияро интихоб мекунед ва баъдан номерои телефонтон менависед. валютатонро интихоб мекунед, сомонӣ, доллар, рубл ё ягон чиз дигараш. баъди регистратсия шотона пур мекунед. давомиш дар рӯи экран.